бо роҳи интихоби калид ворид шудан ба анборхонаи ширкати тиҷоратӣ ва аз он ҷо тасарруф намудани маҳсулотҳои гуногуни рӯзгор ҳолати ҷиноятиест ки ду сокини шаҳри Хуҷанд Абдурасул Мансуров ва Диловар Абдуллозода гумонбар дониста мешаванд. ҷавонони 27 ва 28 сола дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сафия 2000 ба ҳайси ронанда таъминотчӣ фаъолият карда калиди анборхонаро нусхабардорӣ ва бо истифода аз он бо арши зиёда аз 25 000 сомонӣ маҳсулот тасарруф карданд. дар анборхонае ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сафия 2000 тааллуқ дошта воқеъ дар кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд моликати соҳибкор аз қабили собун ва маҳсулоти озуқаворӣ асроромезона дар якчанд ҳолат гум шуд. ҷинояти дуздӣ дар ҳоле сурат гирифтааст ки иншооти тиҷоратӣ посбонӣ карда мешавад. милитсия дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ ошкор намуд ки ин кирдори ба ҷомеа хавфнокро ду корманди ҳамин ташкилот ки дар вазифаи ронанда таъминотчӣ фаъолият доштанд, шаҳрвандон Мансуров Абдурасул Латифҷонович соли таваллудаш 1992 ва Абдуллозода Диловари Раҷабалӣ соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанд содир намуданд. гумонбаршудаҳо моҳи июни соли 2020 бо маслиҳати пешакӣ калиди анборхонаро нусхабардорӣ ва бо истифода аз он то лаҳзаи дастгир шудан охирҳои моҳи август бе мамоният вориди анборхона гардида маҳсулоти озуқаворӣ барои фурӯш пешбинишударо тасарруф ва ба ташкилоти тиҷоратӣ ба маблағи 25 500 сомонӣ зарари молӣ расониданд. тафтишоти пешакӣ муайян кардааст ки гумонбаршудаҳо Мансуров ва Абдуллозода калиди анборхонаро аксбардорӣ ва аз рӯи акс ба таври косибӣ нусхаашро омода карда ҳамчун предмети ҷиноят истифода бурданд. ҳаракатҳои ғайриқонунӣ яъне воридшавӣ ба анборхона ки се ҳолат гуфта мешавад шабона анҷом дода шудааст. айни ҳол барои содир намудани ҷинояти дуздӣ нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. мақомоти корҳои дохилӣ бо пешниҳоди матлаби мазкур аз роҳбарони ташкилоти идораҳо хоҳиш ва талаб менамояд ки ҳангоми ба кор қабул намудан номзадҳоро ҳаматарафа санҷиш намоянд то ин ки ба ҳолати ногуворӣ дар гузориш инъикос ёфта рӯбарӯ нашаванд.